кокулбофӣ ва либоси саҳнавӣ ба бар кардан барои ин наврасон шояд як чизи маъмулӣ бошад ва ҳар кадоми налакай ба ин одат низ кардаанд. аммо ин рӯз рӯзи муқаррарӣ нест. онҳо барои иштирок дар чорабинии байналмилалӣ омодагӣ дида истодаанд. тамрин ва боз ҳам тамрин. воқеан маҳз тамринҳои пайваста ва ҷаҳду талош барои муаррифии санъати рақси тоҷик студияи бачагонаи рақсии зеборо таҳти роҳбарии ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон манзура ҳабибова ва муаллими рақс мирзо саттор ба давлати туркия овард. баргузории 14-умин фестивали байналмилалии кӯдакон дар ноҳияи пендики шаҳри Истанбул дидори мову шуморо сабаб гашт. кӯдакон ва наврасони ҳунарвари тоҷик ният доранд ташвиқи ҳунар ва тарғиби санъату фарҳанги миллӣ намоянд. аз ҷараёни баргузории ин фестивал ба шумо маълумот хоҳем дод. моро ҳамроҳ бошед. бо мақсади тарғибу ташвиқи ҳунарҳои мардумӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва арҷгузорӣ ба мероси фарҳангии кишварҳо, фестивали байналмилалии фолклории наврасон дар шаҳри Истанбул бахшида ба ҷашни рӯзи кӯдакон ва соҳибихтиёрии миллӣ дар Туркиё баргузор гардид. ҳунарнамоии студияи бачагонаи рақсии зебо дар ин фестивал дар роҳи тарғиби санъати рақсии тоҷик ва шиносоии иштирокдорон ва ҳаммеҳмонон ба рангорангии фарҳанги миллии мо сабаб хоҳад гашт. Bu yıl Pendik'te 14.sünü düzenledik. Imsol барои бори 14 бо ҳузури 12 кишвари ҷаҳон ин фестивалро тарҳрезӣ намудем. Қобили зикр аст ки 23 апрели соли 1920 барои ҷумҳурии Туркиё санаи хеле муҳим аст. Дар ин рӯз асосгузори ҷумҳурии Туркиё Мустафо Камол Отатурк маҷмӯаи умумии парлумон Маҷлиси миллиро таъсис намуда истиқлолияти мардуми Туркиёро эълон кард. طبق قرار مصطفی کمال آتاتورک استقلالیت این تحفه او به کودکان بوده جشن گرفته می شود و سنه 23 اپریل سال 1929 برای نخستین بار این روز را همچون روز کودک و صاحب اختیاری ملی در ترکیه اعلان کردند.
иштироки ғунчаҳои ҳунарвари тоҷик барои бори аввал дар фестивали мазкур дар ростои ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бо пешниҳод ва дастгирии консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Истанбул сурат гирифт. Evet, gerçekten son derece güzel bir gösteri daha Tacikistan ekibinin. ансамбли рақсии кӯдакони тоҷик меҳмони кишвари мо шуда, дар воқеъ иштироки нахустини онҳо дар фестивал боиси ифтихори мо буд. иҷрои рақси миллии кӯдакони тоҷик бениҳоят зебо ва хотирмон буд. аз ин сабаб ба тамоми гурӯҳ миннатдории худро баён месозем. фестивали мазкур бо таҷрибаи чандинсолаи худ тавониста ҷойгоҳи махсусро миёни дӯстдоронаш ишғол намояд. ёдрас мешавем ки намояндагони дигар давлатҳо дар ин фестивал бори чандум аст ки ширкат меварзанд ва аллакай чун як узви оилаи ин фестиваланд. хусусан кӯдакон ва наврасони шаҳри Истанбул ин рӯйдоди фарҳангиро пайваста интизорӣ мекашанд ва мекӯшанд то дар рӯзҳои баргузории ин фестивал бо ҳарчи зиёдтар аз наврасони иштирокчӣ дӯстӣ барқарор намуда бо онҳо робитаи дӯстии ногусастанӣ дошта бошанд. бояд гуфт ки чорабинии мазкур аз соли 2005 то ин ҷониб
баргузор гашта, наврасони тоҷик бори аввал бо дастгирии бевоситаи консулгарии генералии тоҷикистон дар шаҳри истанбули туркиё имкон пайдо намуданд ки муаррифгари ҳунарҳои мардумӣ, ҳифзи арзишҳои миллӣ ва арҷгузорӣ ба мероси фарҳанги миллӣ гарданд. боиси ифтихор аст ки ҳунарнамоии наврасони тоҷик дар фестивал мароқи зиёди меҳмононро ба худ ҷалб намуда, ғунчаҳои навраси мо тавонистанд дили тамошогарон ва иштирокдорони фестивали мазкурро тасхир намоянд. ман Юсупова Хосият 3 сол шуд дар ҳаминҷо зиндагӣ мекунам. аввало шумоё хушомадӣ мегӯям барои иқа заҳмати калон, иқа меҳнати калон. шумо имрӯз тавонистем ки маданиятамонро, фарҳангамонро дар ин ҷо нишон теҳем. Дар Истанбул, дар Пендик бисёр аз тарафи мардум бисёр хуб пазирофта шуданд. бисёр хурсанд шудем, бисёр хуб буданд. чӯҷик фарзандо, кӯдакон ояндаи мо ҳастанд. бисёр хурсанд будем. мо бисёр мехоҳем ки бисёртар санъати моя, санъати беҳад санъати бой дорем, да фарҳанги бой дорем. ҳамиро бисёртар ҳамин гуна чорабиниҳо ташкил карда шаванду наврасон ҷавонон бояд иштирок кунанд. бори дигар ташаккур мегӯем барои ҳамватанон. саломи гарму ҷӯшон аз Истанбул, аз Пендик. layıkıyla hizmet edememekten yana аз şikayet. замони баргузории фестивали байналмилалии фолклории наврасон то ин ҷо ҳамасола кӯдакони мо хеле зиёд интизорӣ мекашанд ин фестивалро. барои онҳо хеле аҷиб аст ва пайваста пурсон мешуданд ки тибқи қуррапартоии наврасони кадом давлат меҳмони мактаби мо мегарданд. тӯли анқариб як ҳафта шодию нишоти кӯдакон ҳадду канор надорад ва на танҳо кӯдакон. ҳоло худ шоҳид мешавед ки рӯзи ҳунарнамоии наврасони тоҷик пиру барно барои тамошо меоянд. ва ҳамин тавр ҳам шуд. саҳнаи мактабро мардуми зиёд барои тамошои барномаи консертии ансамбли кӯдаконаи зебо пур сохт. онҳо бо завқи тамом ба кафкӯбиҳои осмонкаф наврасони тоҷикро истиқбол гирифтанду ҳамин гуна саҳна гуселашон карданд. дар фестивали имсола мактаби мо бори дуввум ширкат менамояд. соли пеш наврасони Кипри Шимолӣ меҳмони мактаби мо буда, имсол кӯдакони тоҷик таҳти уҳдадориҳои мо қарор доштанд. тақрибан 3-4 моҳ пеш аз баргузории фестивал хонандагон, муаллимаҳо ва волидайн омӯдагиҳоро барои пешвози кӯдакони тоҷик шурӯъ мекунанд. дар ҳақиқат бо як ҳаяҷони хоса интизорашон будем. новбаста аз он ки кӯдакҳо забони ҳамдигарро намедонистанд, вале хеле хуб якдигарро дарк намуда барои ҳам хоҳар ва дӯст шуданд. кӯдакони тоҷик бо рақсҳои шод ва рангоранг, тарбияи худ ва либосҳои миллии зебои худ моро ба ҳайрат оварданд. мо умедворем ки ҳамкориҳои мо баҳри густариши муносибатҳои ду кишвари дӯсту бародар кӯмак расонида бар он боварем ки дӯстӣ байни кӯдакҳои мо идома меёбад. дар фестивали байналмилалии фолклории наврасон дар шаҳри Истанбул, наврасон аз 13 кишвар аз ҷумла ҷумҳурии Туркиё, Тоҷикистон, Қазоқистон, Молдова, Қирғизистон, Украина, Озарбойҷон, Сербистон, Индонезия, Чин, Маҷористон, Кипри Шимолӣ ва Муғулистон иштирок намуданд. Festival
мо бисёр миннатдорем аз ҷониби тоҷикистон ки ба ин фестивал беҳтаринҳоро ирсол намуданд ва бемуҳобот метавон гуфт ки яке аз беҳтарин иштирокчиён ҳам ҳастанд. Бо рангорангӣ, имову ишора, завқи баланд, ҳаракати нотакрор ва аз ҳама муҳим бо арғушти миллӣ ҳамаро мафтун карданд. аҳсан. استانبول شهری قدیمه و دارای تاریخ بوی، بزرگترین شهر ترکیه، مرکزی اساسی تجارت، سیاحت و صنعتی و فرهنگی، بندری اساسی کشور. واقعا این شهر بزرگ با تاریخ پرغناوت خود و موضع‌های سیاحی تسخیر کننده دل میلیون هاست. دستاندرکاران از این امکان خوب معرفی استفاده برده اشتراکداران فستیوال را به موضع‌های تاریخی و سیاحی شهر استانبول بردند تا از این سفر و از این فستیوال خاطرات خوش در ذهن کودکان باقی بماند. در دایره برگزاری فستیوال مذکور تأسیس‌دهندگان این چهاربینی تمام شرایط معیشی و معنوی را برای اشتراکداران مهیا ساختند. از جمله سیر در موضع‌های تاریخی و سیاحی شهر استانبول شرایط خوبی بود و باش. از همه جالب و دیدنی برای کودکان و نورسان اشتراکی این فستیوال این سیر به واسطه کشتی در بحر بود که شادی و نشاط کودکان و نورسان حد و کنار ندارد. اعلان گردیدن سالهای رشد دهات، سیاحی و هنرهای مردمی در تاجیکستان از جانب پیشوای معظم ملت، گروهی هنری استودیوی بچگانه رقصی زیبا را بی‌طرف نگذاشت. این هنرمندان کوچک رقص تاجیکی را در این کشور دوست به طور شایسته معرفی کردند. تقدیم تحفه‌ها با رمز تاجیکستان بخشی از معرفی کشور صاحب استقلال و فرهنگ و مدنیت مهمان نوازی تاجیکان بود. همین طریق هنرنمایی نورسان تاجیک در فستیوال مراق زیادی مهمانان را به خود جلب کرده سزاوار دیپلم، تحفه‌های خاطروی و جایزه بلندترین چهاربینی ستاره‌های فستیوال گشتند. از همه مهم و خاطرمان برای ما این اونس گرفتن نورسان ما با نورسان میزبان بود. برای کودکان و نورسان شهر استانبول جدایی با نورسان هنرور ما خیلی سنگین بود. آنها امید بر آن بستند که سال دیگر حتما به دیدار هم میرسند. واقعا تحریزی چنین فستیوالی سطح بلند و اشتراک نورسان تاجیک برای معرفی هنر از یک پهلو ترغیب و تشویق صنعت صرف ملی باشد، پهلوی دیگر در کودکان بیدار نمودن حس مسئولیت شناسی است. با سری بلند افتخار و مسئولیت نام و پرچم ملت را بلند